22 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри ню-йорк дар ҳошияи мубоҳисаҳои 80-уми маҷмаи умумии созмони милали муттаҳид бо дабири кулли созмони милали муттаҳид Антонио Гутерреш мулоқот намуданд. дар вохӯри раванди ҳамкории гуногунҷанба ва пурсамари тоҷикистону созмони милали муттаҳид баррасӣ шуд. тавре таъкид гардид авҷ гирифтани мухолифатҳои геосиёсӣ, таҳдидҳои амниятӣ, даргириҳои мусаллаҳона, терроризм ва ифротгароӣ, буҳронҳои иқтисодиву молиявӣ ва ноамнии озуқаворӣ идомаи босамари ҳамкории муассирро тақозо менамояд. доир ба татбиқи рӯзномаи 2030 оид ба рушди устувор ташаббуси созмони милали муттаҳид 2 диди дабири кул оид ба низоми муосири созмони милал ва ислоҳоти фарогири он тибқи барномаи созмони милали муттаҳид 80 ташаббуси дабири кул оид ба низоми огоҳии бармаҳал барои ҳама ва иқдомҳои дар сатҳи ҷаҳонӣ қабулшудаи Тоҷикистон аз ҷумла доир ба ҳалли масоили обу иқлим, ҳифзи пиряхҳо ва мубориза бо терроризму ифротгароӣ гуфтугӯи судманд сурат гирифт. бо таассуф зикр гардид ки то соли 2030 танҳо 35% ҳадафҳои рушди устувор татбиқ мегарданд. ба таъкиди сарвари давлати мо муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои дастрасии васеъ ба ин ҳадафҳо истифодаи муассир аз технологияҳои рақамӣ аз ҷумла зеҳни сунъӣ муҳим мебошад. таваҷҷӯҳи зиёд ба омодагӣ ба конфронсҳои оби созмони милал 2026 ва 2028 ки дуввумӣ дар шаҳри Душанбе баргузор хоҳад шуд зоҳир гардид. ҳамчунин тақвияти ҳамкорӣ барои бартарафсозии таҳдиду хатарҳои вобаста ба терроризму ифротгароӣ, низоъҳои мусаллаҳона дар минтақаҳои гуногуни ҷаҳон ва дарёфти роҳҳои сиёсию дипломатии ҳалли онҳо зарур дониста шуд.